сайри олам. нигоҳе ба мавзӯъҳои таърихии ҷаҳон. сайри олам. назаре ба фарҳанг, тамаддун ва маданияти волои инсоният. сайри олам. тамошои манзараҳои дилфиреби сайёра. сайри олам. нигоҳе ба табиати афсункору мавзеъҳои ғайриоддӣ. сайри олам. муҳаббат, самимият ва дӯстиву рафоқат. сайри олам. назаре ба умқи таърихи башарият. ин ҳамаро дар барномаи сайри олам ҳар рӯзи душанбе бо меҳрона разоқзода аз радиои Тоҷикистон пазиро бошед. ҷаҳони мо ҳайратангез аст. кишварҳои гуногун, табиати нотакрор, манзараҳои дилфиреб, одамони меҳрубону самимӣ. мо ҳар дафъа дуньёро ба рӯямон ба таври нав мекушоем, новобаста аз он ки он ҷо борҳо сафар кардаем. сафар ҳам накарда бошем, ҳадди ақал чизе шунидаем. агар нашунида бошем, пас ҳозир хоҳем шунид. дуруд ба шумо шунавандагони азиз. барномаи сайри олам аст аз мавҷи радиои Тоҷикистон. мо муаррифии мавзеъҳои сайёҳии ҷаҳонро идома медиҳем. бояд қайд кард ки сарвари давлат ҳафтаи қаблӣ бо сафари корӣ дар Италия қарор доштанд. ба ҳамин хотир мо низ тасмим гирифтаем то ин ки аз ҷойҳои тамошобоби ин макон бароятон маълумот дода бошем. бахши маълумоти аҷиб. италиягиҳо умри дароз доранд. италиягиҳо на танҳо дар аврупо, балки дар тамоми ҷаҳон ҳам дарозумр ҳисобида мешаванд. масалан, дар ҷазираи ҷанубии Ситсилия сокинон ба ҳисоби миёна 81 сол ва дар Третинои шимолӣ 84 сол умр мебинанд. бисёриҳо бовар доранд ки сирри дарозумрии италиягиҳо дар се чиз аст. якум, ғизои солим ва парҳез ки миқдори зиёди сабзавот, меваҳо, ғалладонагиҳо, равғани зайтун ва миқдори мӯътадили гӯштро дар бар мегирад. дуюм, тарзи ҳаёти фаъолона ки сокинон бисёр вақт пиёда мегарданд ва аз автомобил кам истифода мекунанд. сеюм бошад робитаҳои иҷтимоӣ ва арзишҳои оилавӣ ки ба некуаҳволии равонӣ мусоидат мекунад. дар мамлакат бо зиёда аз 30 лаҳҷа ҳарф мезананд. имрӯз дар Италия 32 лаҳҷаи асосӣ ва садҳо лаҳҷаҳои хурд мавҷуданд. баъзе муҳаққиқон дар бораи 300 лаҳҷа суҳбат мекунанд, баъзеҳояшон дар бораи зиёда аз 6000. ин лаҳҷаҳоро метавон на танҳо дар варианти забони италиявӣ, балки забонҳои алоҳида ҳисоб кард. махсусан ҷолиб он аст ки баъзе лаҳҷаҳо ба монанди сардинӣ дар иттиҳоди аврупо мақоми забонҳои расман ҳифзшударо дорад. далели дигар он аст ки дар Италия нархҳо дар қаҳвахонаҳо ва тарабхонаҳо вобаста ба кадом забон ҳарф задани сайёҳ фарқ мекунад. монеаҳои забонӣ ва дарки сайёҳон метавонад ба нархгузорӣ дар қаҳвахонаҳо ва тарабхонаҳо дар Италия таъсир расонад. дар минтақаҳои сайёҳӣ Рум, Венетсия ва Флоренсия аз сабаби ҷараёни зиёди сайёҳон нархҳо баландтар мешавад. ин ҷойҳо метавонанд барои хориҷиён хело гарон бошанд, хусусан агар онҳо бо забони италиявӣ ҳарф назананд. дар мамлакат ягон ятимхона нест. италия дар соҳаи нигоҳбинии ятимон ва онҳое ки аз нигоҳбинии волидайн маҳруманд намунаи беназире мебошад. далели ҷолиб он аст ки баръакси бисёр кишварҳои дигар ки ятимхонаро роҳи ҳалли умумӣ меҳисобанд, италия ба шакли дигари нигоҳбинии кӯдакон аз қабили оилаҳои парасторӣ ва хонаҳои гурӯҳи хурд бо номи кейс фамилия такя мекунад. одатан дар онҳо на бештар аз 6 кӯдак зиндагӣ мекунад ки ба кӯдакон имкон медиҳад то ки фазои гармтар ва бештари оилавӣ эҷод кунад. италия кишвари беназирест ки дар ҳудуди он ду давлати комилан мустақил мавҷуд аст: Ватикан ва Сан-Марио. ин микродавлатҳо таърих ва фарҳанги беназири худро доранд. Ватикан хурдтарин давлати ҷаҳон аст. масоҳаташ ҳамагӣ 44 гектарро ташкил дода дар маркази Рим ҷойгир аст.
сан марио аз тарафи дигар дар шимолу шарқии италия ҷойгир аст ва яке аз қадимтарин давлат дар ҷаҳон маҳсуб мешавад. он дар соли 301 милодӣ таъсис ёфтааст. сан марио бо манзараҳои зебои худ, қалъаҳои асримёнагӣ ва хариди бидуни андоз дар ҷаҳон машҳур аст. қадимтарин донишгоҳ дар ҷаҳон дар италия аст. донишгоҳи Болония ки соли 1088 таъсис ёфтааст, қадимтарин донишгоҳ дар ҷаҳон маҳсуб мешавад, ки то ҳол фаъолияташ идома дорад. он дар Болонияи Италия ҷойгир аст. донишгоҳи Болония дар рушди системаи донишгоҳӣ дар саросари ҷаҳон нақши калидӣ бозид. маҳз дар ин ҷо системаи дараҷаи аввал ҷорӣ карда шуд ва баъдан дар тамоми Аврупо паҳн шуд. бахши сайре дар сайёраи Замин. италия бо таърихи бой, фарҳанги нотакрор ва манзараҳои беҳамтои худ дар ҷаҳон яке аз кишварҳои бемисл ба шумор меравад. он дар қисми ҷанубии Аврупо ҷойгир аст. қисми зиёди кишвар дар нимҷазираи Апеннин, дар ҷазираҳои Ситсилия ва Сардиния ҷойгир аст. италия бо Фаронса, Австрия, Швейтсария ва Словения ҳамсарҳад аст. ин кишвар аз қуллаҳои барфноки кӯҳҳои Алп то соҳилҳои офтобии Ситсилия бозёфтҳои аҷибу ҳайратангезеро пешниҳод мекунад. аз шимол то ҷануб, аз ёдгориҳои империяи Рум то шоҳасарҳои замони эҳё, аз қуллаҳои кӯҳҳои барфпӯш то соҳилҳои зебо, мо бароятон ҷойҳои машҳуртарин ва тамошобобу ҷолиби диққати Италияро ҷамъоварӣ кардаем, аз ҳар макон ва аз ҳар минтақа. фавораи Треви дар Рим. Треви бузургтарин ва машҳуртарин фавора дар Рими Италия мебошад. фавора меъмории нотакрор дорад. он дар солҳои 1732-1762 сохта шуда, дарозиаш 25.9 метр ва паҳноиаш қариб 50 метрро ташкил медиҳад. ҳар рӯз ҳазорон сайёҳон аз кишварҳои гуногун ба ин ҷо меоянд, то ин ки фавораи боҳашамат ва тарҳи нотакрори онро бубинанд. фавораи Треви дар баробари яке аз рамзҳои Рум ва зеботарин фавораи ҷаҳон буданаш бо урфу одатҳои худ низ байни сайёҳон машҳур аст. сайёҳон ба ин ҷо омада дар кӯл танга мепартоянд. гумон меравад, ки агар шумо ба чашма ба китфи чапи худ танга партоед, дубора ба Рум бармегардед. он инчунин орзуи хушбахтӣ, издивоҷ ё бозгашт ба Рум ҳисобида мешавад. тарҳи фавораи Треви хеле аҷибу ҷолиб аст. дар қисмати марказии фавора муҷассамаи Посейдон, худои баҳр аст. он дар аробае тасвир ёфтааст, ки онро 4 аспи баҳрӣ мекашанд. дар тарафи чапи Посейдон муҷассамаи фаровонӣ мавҷуд аст, ки дасташро дар зери қубуре нигоҳ медорад, ки аз он об ҷорӣ мешавад. дар тарафи рости Посейдон муҷассамаи саломатӣ ҷойгир аст. фавора инчунин бо гулу растаниҳо ва дигар ҳайвоноти баҳрӣ оро дода шудаанд. фавораи Треви на танҳо як иншооти зебои меъморӣ, балки маконест пур аз афсонаҳо ва тахаюлот, ки онро барои сайёҳон махсусан ҷолиб мегардонад. Треви дар фасади қасри Палазополи Рим сохта шуда, зебоии аслии қаср ба шумор меравад. дар қасри Палазополи айни ҳол донишгоҳ ва осорхонаи графикӣ мавҷуд аст. дар ҳудуди фавораи Треви инчунин қаҳвахонаҳо, тарабхонаҳо ва мағозаҳо мавҷуданд, ки шумо метавонед ба ин маконҳо рафта истироҳат кунед, аз таомҳои маҳаллӣ лаззат баред ва барои наздиконатон тӯҳфаҳои хотиравӣ бихаред. инчунин дар атрофи фавора чорабиниҳои гуногун, намоишҳо ва консертҳо зуд баргузор мегарданд, ки ин маконро боз ҳам ҷолибтар мегардонад. чизи дигари аҷиб он аст, ки фавора аз ҳисоби тангаҳои партофташуда аз ҷониби сайёҳон даромади хеле хуб ба даст меорад. масалан, дар соли 2022 фавора 143 миллион евро дошт. даромади фавора аз фоидаи осорхонаи оддӣ дида зиёдтар аст. осорхонаи миллии Рум дар як сол каме бештар аз 1 миллион евро ба даст меорад. тангаҳо аз фавора одатан дар як ҳафта чанд маротиба ва дар вақти омадани сайёҳон бошад қариб ҳар рӯз ҷамъоварӣ карда мешаванд. пас аз ҷамъоварӣ тангаҳоро дар халтаҳояшон муҳр карда барои ҷудо кардан мефиристанд. сипас онҳо ба хайрияҳо дода мешавад. агар шумо имкони боздид аз Рум дошта бошед, ҳатман дар назди Пиазза де Треви таваққуф кунед, то ин ки ин фавораи ҳайратангезро аз пеш бубинед. Колизей.
италияро бе колизей тасаввур кардан ғайриимкон аст. маҷмӯаи маъруфтарин дар италия ҳисобида мешавад ки ҳар рӯз ба он ҳазорон сайёҳон ташриф меоранд. колизей як иншооти боҳашаматест ки рамзи бузурги Рими қадим ва фарҳанги тавонои он аст. ин амфитеатри бузург бо миқёс, меъморӣ ва таърихи худ ҳамаро ба ҳайрат меорад. колизейро метавон ба таври беҳтар амфитеатри дугона номид, зеро он аз ду нимдоираи дар шакли байза тасвиршуда иборат аст. бинои колизей зиёда аз 2000 сол пеш сохта шуда макони бозиҳои гуногун аз қабили задухурдҳои ҳайвонот ва дигар вақтхушиҳо барои румиён аст. аркҳои боҳашамат, сутунҳо ва қатори курсиҳо ки ҳазорон тамошобинро ҷойгир мекарданд, ҳангоми тамошои намоишҳо манзараи таъсирбахшеро ба вуҷуд меоваранд. ин боҳашаматтарин амфитеатри Рим дарозии эллипси берунаш 524 метр, меҳвари калонаш 187 аз 177 метр, меҳвари хурд 155 аз 164 метр ва паҳноии он 53 аз 162 метр аст. баландии деворҳояш бошад аз 48 то 50 метрро ташкил медиҳад. деворҳои колизей аз мармари травертин сохта шудааст ки аз кишвари ҳамсоя Тивол истихроҷ шудаанд. барои қисмҳои дохилии бино низ аз хиштҳои маҳаллӣ истифода шудаанд. колизей бо ҳашамат чун рамзи Рум амал мекунад, ҳамон тавре ки бурҷи Эйфел рамзи Париж, Биг Бен рамзи Лондон, Кремл рамзи Москва ва пули Чарлз рамзи Прага мебошад. боздид аз колизей на танҳо як ҷозибаи сайёҳӣ аст, балки сайёҳатест тавассути он имкон пайдо мекунем ки як қисми таърихи бузургро эҳсос карда аз зебоӣ ва бузургии Рими қадим лаззат барем. кӯли Гарда. ба Италия сафар кардани ҳастеду намедонед тамошоро аз куҷояш оғоз кунед? мо ба шумо тавсия медиҳем ки ҳатман дар навбати аввал ба тамошои кӯли Гарда биравед. кӯли Гарда калонтарин ва зеботарин кӯли Италия аст ки дар доманакӯҳои кӯҳҳои Алп ҷойгир аст. соҳили кӯл макони дӯстдоштаи истироҳатии италиявиҳост ва дар байни сайёҳон то рафт маъмултар мешавад. дар атрофи кӯл шаҳрҳо ва деҳаҳои зиёде мавҷуданд ки маъруфтаринашон Сиримоне, Ривадегарда, Торболе, Марсезин, Бардолино ва ғайра мебошад. ин шаҳрҳо аз ҳамдигар дар масофаи хело кӯтоҳ ҳатто то якчанд метр ҷойгиранд. бинобар ин агар шумо дар як ҷо таваққуф кунед ба осонӣ шаҳрчаҳои ҳамсояро кашф карда метавонед. кӯли Гарда инчунин намудҳои гуногуни фаъолиятҳои варзиширо пешниҳод мекунад, аз қабили серфинг, велосипедронӣ дар кӯҳу теппаҳои атроф ва водиҳои сабз, сайругашт дар соҳили баҳр ва пайраҳаҳои кӯҳӣ. дар шаҳрчаи хурдакаки Ривадегарда ки қозҳо, мурғобиҳо ва қувон дар кӯчаҳо озодона сайругашт мекунанду аз одамон тамоман наметарсанд, виндсерфинг хеле маъмул аст. ин ҷоест ки шумо барои савор шудан ба тахтачаи серфинг ва шино кардан меравед. инҷо ширкатҳои махсусе ҳастанд ки тамоми лавозимоти варзиширо таъмин мекунанд. иҷораи таҷҳизот дар як рӯз тақрибан 100 евро арзиш дорад ва агар хоҳед ки пеш аз савор шудан омӯзгорон ба шумо омӯзонанд, боз 40 еврои дигар иловагӣ пардохт мекунед. велосипедронии кӯҳӣ низ дар байни сайёҳон дар ин ҷо хеле маъмул аст. вобаста ба табу майлатон шумо имкон доред то бо велосипед ба кӯҳ равед ё дар соҳили баҳр сайругашт намоед. нархи иҷораи велосипед дар як соат 3 евро, барои нимрӯз 10 евро ва барои тамоми рӯз 15 евро мебошад. фурсатро аз даст надиҳед ва ҳатман ба қасри Принс де Ленси дар шаҳри Лезисе, қалъаи Скалигер дар Сиримоне, боғи ботаникии Андреа Карло ва инчунин дигар ҷойҳои ҷолиби фарҳангӣ ва таърихии кӯли Гарда равед. ин танҳо як қисми хурди ҷойҳои аҷиби Италия аст ки шахсро бо зебоии дилфиреб ва имконоти сайёҳии худ мафтун мекунад. бахши мову онҷо. италия ва тоҷикистон ду кишвари дорои фарҳангҳо ва шароитҳои иқлимии комилан дигаранд, аммо дар айни замон манотиқи аҷибу сайёҳии зиёд доранд ки гардишгаронро аз тамоми ҷаҳон ҷалб мекунанд. яке аз хусусиятҳои монандӣ байни Италия ва Тоҷикистон табиати зебо ва аҷибу гуногунрангии ин кишварҳо аст. дар Италия шумо метавонед кӯлҳои зебо,
қаторкӯҳҳои азим, токзорҳои беохир ва соҳилҳои офтобиро дида лаззат баред. тоҷикистон бошад бо кӯҳҳои бошукӯҳ, водиҳои зебоманзар, шаршараҳои мусаффо ва кӯлҳои пурсафоаш машҳур аст. мероси фарҳангии ҳарду кишвар низ бой ва гуногун ранг аст. италия бо ёдгориҳои тарихӣ ва меъмории худ аз қабили Колизей дар Рум, калисои Петрус дар Ватикан, Верона шаҳре ки дар он достони Ромео ва Ҷулиета таълиф гаштааст ва бисёр дигар ҷойҳо машҳур аст. ҳарду кишвар инчунин бо таомҳои болаззат, анъанаҳои маҳаллӣ, фестивалҳо, идҳо ва ярмаркаҳои худ машҳуранд. шунавандагони азиз, барномаи сайри олам буд пешниҳодатон аз мавҷи радиои Тоҷикистон. дар таҳияи барнома саҳм доштем ровӣ ва муаллиф Разоқзода Меҳрона,